дар як программаи Telegram то 4 аккаунта вайт карда мешавад. биёй нишон медиҳам. Telegram медроем, тарафи чап боло се хатака меҷиқем, дар ҳамин ҷай стрелка, инами стрелкае ки буд меҷиқемша, добавид аккаунт гуфтеса ҳамин ҷа. Добавид аккаунта меҷиқем, уже дар инҷа рақамҳоро мезанем, мисол я рақами дигатона ягончи мезанем, баъд код мерава. Агар ки ҳами Telegram дар як телефони дига Telegram вайт карда боша, дар дуруни ҳавай мерава имина код, ҳавай кода мезанем, баъд медроем, баъд назад мекунам, бо меҷиқмаи сарака дар ҳамин ҷа уже дита меша. Бо вақте ки дита шид, дар болои меҷиқа ё ки дар болои дигариш меҷиқӣ, ҳама хел мегзарад, дар иш мегзарад, дар ваиш мегзарад. Барои чӣ финта нишон додам, хела пешқати ака вақти кор мекардем, вай духтаре ки мисол менеҷер буд, ҳавай дар Telegram вайт кардаги буд, барои он ки перепискаҳоро нахонанд, ай болои вай мисол нигоҳбинӣ накунанд, вай духтар гашта гуфтае ки и Telegram фақат дар як телефон медрояд. баъд ман вақте рафтам, ҳамон хе гуфтум та ки ҷо фаҳмидӣ, ба одамон баҳона мекунанд ку, гуфтум ихе нестай, хай ман намедонам ту дурӯғ гуфтӣ ё нагуфтӣ ё намедонистӣ, ман дар чақа наҷдам 100% дурӯғ гуфтаги буд. ҳамин ҷа да ман гуфтам ки вай меша, даже як аккаунти Telegram дар чанд та телефонҳо вайт карда меша. И хелан возможни астае.